салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хуб ҳастен, тансият ҳастен. ҳозир мо торговый центр галерея Ваделӣ рафтестем, ҷои озон. Ман ай озон ята штатив заказ карда ки будам, ҳавая бояд равам гирам. ближайши ҷои озон барои мо дар галерея Ваделӣ будай, барои ҳамин мо ҳамҷоя интихоб кардем. ина рафтем дидем ки будай, ҳозир мо ҳамҷо рафтестам. борон боридестай мода камакӣ мода хона будем, фикр кардем ки борон нест. ҳозир каши бачам рафтестем, ҳами ай падез буромадем ки боронам сар кард. мо обратно надоромадем, хали бая гирифтагем дождави ки кайласкамона рафтестем. ҳозир нада штатив доштам, хали штативи майда. як видеода съёмка кардам, ай алиэкспрессам заказ кардам. майда будак штативҳо, ин кара заказ кардам камтар калонша. 2 метрай қариб штатив, кати лампаш. ай аз он арзонтар ёфтам. скидка кати рафтестай ҳозир ҳавая заказ кардам. ҳозир мо бояд равем штатива гирем. ман медонам чӣ хел получат мекунам. ман якум бор ай аз он заказ кардестам, ҳавая бояд равам гирам. боса ҳама каса рафт меравем. бо мо бошад шумоам. хона миём, хушрӯ карда шумода нишон метам. шояд ки ба блогерои нав махқул шава, заказ кунем шумоям. ҳозир ман надидамша, кани бинем чӣ хелай, боз барои шумо совет метиҳам. ва ё амун штативҳое ки лампа катиам ва ё қиматан 4999 рубл, қариб 5000. дар аз он арзонтар шудагия равай ман заказ кардам. ман ҳамҷа рафтестам галерея Ваделӣ торговый центр, дар ҳамҷа ҳастай аз он барои посилкаҳоро получат кардам. камтар қиндай ядаскати қабидан кайласкай ҳай кадан дастам дар кафтариб. зима бояд ан ҳамҷа равем. ҳозир ки ман рафтам дуромадам, боз нишон метиҳам. ман расидам дар торговый центр. ҳозир медурам, интакати не ба пешаш мерем, ҷои кайласка дора, интакати надора. ин аминаи торговый центр галерея Ваделӣ. ҳозир интакати мерем, ҷои кайласка доршкати медуроем. ман торговый центрда дуромадем. ҳозир бояд лифткати 2 этаж буроем. ҳозир рафтестем, ин тараф мегардем, ҷои озон мешавад. да он тараф бачка. дӯстон, мо расидем. ҳозир ман медурам, посилкама мегирам, баъд мебурам. ман заказма гирифтам, ҳозир хона мерам, баъд нишон медим шумо. бинем чӣ хел калонай, даже дар поёни кайласка ҷо намегирад. боядам хел дастам дагирам равам. дӯстони азиз, мо посилкамона гирифтем. чӣ хел дидем, чӣ хел осона гирифтани посилка. метавонед ки худатон курьерда заказ накунену самовивоз кунед, худтон мебиёен айҷош мегирен. ин хел осонтар, арзонтар меғофта. чем курьерда пул метиҳем, то дари хонатон мебиёрану неки доставкаш камтар қиматаракай. ҳозир ман магнит медурам, ягон чӣ мегирам барои хонара. баъд хона рафтам, нишон метиҳам тона. ай магнитам буромадем. оста оста хона мерем. ман ядучи дар кор буд барои бегоҳ алкоб пухта. ай магнит харидам. бегоҳ мехом камтар хомшурба андозам ва чизои хомшурбаро харидам, помидору баргалскам харидам. камтара гизига мерем, то хонамон мерасем. магнитамо наздиктаракай. дӯстони азиз, ана мо хона омадем. ҳозир штатива мекушоем, кани мебинем ки чӣ хелияй.
ана дӯстони азиз ҳозир мо мекушоем мебинем ки чӣ хели штатифай ягон бошкасаги ҳаст нест. лампаш 26 сантиметрай. Ана ин штатив то 2 метрай хадо. Аввал мо лампаша бурорум бинем. Лампаш 3 цвет дорад, 3 намуд цвет мешавад. Баъд зарядкатай. Ана ҳама чиз упаковка хушрӯ кардагӣ. Ана ин ҷои телефон мондан. Ана ҳамаш. Ана лампаша бинем. Майдаи бадам набудай. Наза заряд мондан дар кор ба фикрам заряд надорад. Ана лампаша дидем. Лампаш 3 цвет мешавад. Мехал камтар рӯшан, торик, рӯшани бад. 26 сантиметрай. Ҳозир мо боз штатифа худаса мебурем. Штатифа дидем чиқал дароз шулай. Чиқал упаковка кардан ишон ба ман махлуқ шуд. Ҳамаша хушро упаковка кардаган, ҳамаш дар пакето хушро истодагия. мо ҳамихали штатифа 2 метрара дар як торговый центр пурсида будем. 3000 гуфт, неки лампаи ӯ худи вай майда буд. Қадиш 2 метр буд, неки майда тараки буд бори. Вайш лампаш 15 сантиметр буд. Ана дидем чиқал ҳамаш упаковка дорад. Ана худи штатив. Он хел дароз мешад. Қариб 2 метр. Ҳозир ман хушрӯ карда соз мекунам. Баъд сёмка мекунам баротон. На барои вақте ки пас кади баланд кади маҳкам мекунӣ, ҷои маҳкам кунад дорад. Ҳозир ман ҳамаша сабират карда ба шумо боз нишон медиҳам. Штатифам тайёр шуд. Ана бинен ҳозир ман ин хел ҷои лампа дорад. Ина гирон шудак. Ин рӯшани бачай. Бо метонен ки камтар пас кунен. Ина. Виден 3 намуд мешад. Слишком ярки бад, камтар пастар, бо метонен ки кушин шад. Ана ин бо камтар калон мешад. Ина ин. Ой. То мети дарсидам. Ин хел калон мешад, 2 метр мешад. Бо маҳкам мекунӣ, бо ин поён мефуроб, бо майда мешад. А метонӣ ки лампаша просто так гирӣ дар ин болои муни ҳамин хел лампа кати ягон чиз сёмка кунӣ. На инан ранги штатив бурян. Хулоса штатив бо ман махқул шуд. Бениҳоят штативи нағз, ҳамаи упаковка кати, ҳама чиз зош нағз. Шумо ҳам агар махқулста бошад метавонед заказ кунед. Штативи бениҳоят хушрӯ. Нархаша ман менависам, сураташа мемонам. Ман агар тонам силкаша мемонам, метавонед даромада, касоне ки озон дорад, даромада скачат кунеду ҳамина заказ кунед. Хай дӯстонам, то видеои оянда. Ин буд як рӯзи посилка гирии мо. Штатив ҷои озон гирифтан, нишон додан. влоги мо дар ин ҷо ба анҷом мерасад.